ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми шаҳри Нурак. Боз як ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи Сари Бора. Хона дар болои бинои общежит қарор дорад. Марҳамат дӯстон, дохили ҳавлӣ мешавем. хона иборат аз ду ошона, 3 ҳуҷра дар ошонаи якум ва 3 ҳуҷра дар ошонаи дуюм. марҳамат дӯстон, нархи хона 570 000 сомонӣ, боз муомила ҳам дорад. дар ошонаи якум 3 ҳуҷра мо танҳо 3 ҳуҷраи дуюм ошонаро навор мекунем. дар назди хона мактаб, дар ин тараф поликлиника, боғчаи кӯдакона. дохили ҳуҷраҳо мешавем. дар ин ҷо ҳуҷраи якум, дар ин ҷо ҳуҷраи дуюм, дар ин ҷо бошад ҳуҷраи сеюм. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар болои экран занг зада маслиҳат кунед.